Ассалому алайкум, азизон, саломат, хонаву саломат бошед. Дар болои инми чӣ гуфтанӣ будам? Дидестен? Қоққуф дар пушти калаи ман. Аз ҳамин гули қоққуф ягон касе шумо ягон чи мепазед? Модарам айтма, пирожки мепухтан. Ман нағз намебинам, нағз намебинам пирожки аз гули қоққуф. Баъд бо мегӯянд, ки ҳамин гули қоққуф дар чиз, чӣ ном дора, барои яраи меъда фоида дора, сокаш. Ягон касе шумо ҳамин шарбат, чӣ мегӯянд, соки менӯшидагӣ? Барои бемориҳои меъда ворда. Бинед, чӣ ҷои модам хел бисёр ҳамин, яке дар ҷо хел саг, гову чӯшо мегарданд, ҳеҷ чи одам бовар намекунад, ки ино чӣ кунанд. Мисол, ҷамъ оварӣ кунем, мисол, ман ягон чи барам пазам, инҷа сагошон мегарданд, шабу рӯз прогулка мекунанд. Аз шумо, ҳамватанони азиз, дар ҷойи олам бошед, кани ба ман гӯед, ки шумо аз ҳамин қоққуф ягон чи тайёр мекунед, мисол, ё сокша менӯшед, ё ки, мисол, самбуса мекунед, чӣ мегӯянд, пирожки мекунед, ё ки дар ягон чи, мисол, истеъмол мекунед, чиро, чӣ мегӯянд, гули қоққуфа. Ман интизори чи ҳастам? Комментарии шумо неги садқатон шудам, касо комментарий наменависед. Чӣ менависед комментарий? Дар бораи комментарий гуфтанӣ будам, ягон касо наменависед. Дигар намегӯм, ай гуфта нагуфт кампир мусофира ки монда мешава одаме, нахо ранги талбанду буд, талаб мегӯм, комментарий нависед, ита кунед, ута кунед. Хай, мефаҳмам, ҷавоб яктае: маро бад мебинанд, нағз намебинанд. Ҳеҷ кадоми шумо гуфта мешавад, ки маро нағз намебинед. Ай 100 фоизтон 1 фоизтон мумкин нағз бинед, ҳамоное ки тамошо мекунанд, ҳамоное ки комментарий менависанд. Боқӣ монда 99 фоизтон нағз намебинед, маро бад мебинед. Маро Аллоҳ таоло нағз бинад, ҳеҷ гап не. Лекин ман ҳайрон ҳастам, ки чӣ ба шумо комментарий наменависед. Як калима офарин чие ки бинависед, як калимаи раҳмат, зинда бошед. Садқатон шумо, шумо ман дигар гап надорам, миннатдорам шумо, лекин дар бораи гули қоққуф мада авай кунед, хабар диҳед, хоб, миннатдорам шумо.